ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони шабакаи мо Насим ТВ. Боз ҳам хушомадед ба шабакаи мо. Иншоаллоҳ ки тани сиҳату хонавобод ҳастед. Ва дар видеои имрӯза якто газел, якто старекс ва Nexi 09 Opel Caravan, яктои дигар материал қабул кардем. Баҳри шумо дӯстони азиз, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед. Марҳамат, рекламаи мо ройгон мебошад. Дар WhatsApp рой кунед ҳамаи маълумотҳои мошинатонро, чизе ки дар фурӯш дошта бошед, марҳамат, мо пешкашатон мекунем. Ва дӯстони азиз, касоне ки чӣ гуна мошин маъқултон бошад, аз кадом шаҳру ноҳия, чӣ хона бошад, чӣ квартира бошад, чизе ки набошад, ҳатман дар комментария нависед, муроҷиат кунед, мо пешкаши шумо мегардонем. ВАЗ 2109 соли барӯишаш 2001, объём мотораш 1.5 литр, коробка передач механик, дар шаҳри Душанбе қарор дорад ва кузофи седан мебошад. Нархаш бошад 13000 сомон. маълумоти пурраро дӯстони азиз метавонед аз соҳиби мошин пурсида шавед. Марҳамат, номерҳои соҳиби мошин 901 81 39 89. дар пеши капоти мошин савдо мешавад, яъне ки дар пеши мошин савдо мешавад. нархаш бошад 13000 сомон. дӯстони азиз, соҳиби мошин мегӯяд ки мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. дуюмин мошини мо Daewoo Lanos мебошад. соли барӯишаш 1999, дар кузофи седан мебошад ва объём мотораш 1.6 литр, коробка передачи механик ва дар шаҳри Кӯлоб қарор дорад. нархаш бошад 15000 сомон. марҳамат, номерҳои соҳибаш дар рӯи экран гузошта шудааст. маълумоти пурраро метавонед аз соҳибаш пурсон шавед. соҳибаш мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ мебошад. ҳуҷҷатҳош солона, 4 баллони зимнӣ нав, мотораш модул, срочно фурӯштааст. дар канали мо обуна шуданро фаромӯш насозед, то ин ки мо мошинҳои арзонро ҳар рӯза пешкаши шумо гардонем. дастгириро фаромӯш накунед. ВАЗ 2112 соли барӯишаш 2002, сӯзишворӣ бензин газ, мотор 1.5 литр, кузофи хачбег аст ва дар шаҳри Хуҷанд қарор дорад. нархаш бошад 23000 сомон. маълумоти пурраро метавонед аз соҳибашон пурсон шавед. дӯстони азиз, соҳибаш мегӯяд мошин дар ҳолати хеле хуби техникӣ қарор дорад. экономични дар 10 литр 120 километр мегардад. мотори приора мебошад 16 клапана, 4 сентра замок, 4 баллони нав, 2 электро, 2 тои дигараш подогрев сидений. 100% ҳуҷҷатош 100% то охири сола. мегӯяд мошинчаро мегирӣ, ҳай мекунӣ. беҳуда занг назанед. илтимос, савдо дар назди мошин, бо телефон савдо намешавад. дӯстони азиз, касоне ки чӣ гуна мошин, хона, чизе ки дар кортон бошад, марҳамат, дар комментарӣ муроҷиат кунед. дар комментарӣ нависед. дар видеои оянда пешкаши шумо мегардонем. чорумин мошини фурӯшии мо, дӯстони азиз, грузовой самосвол, соли барӯишаш 1999, дар ноҳияи Исфара қарор дорад. нархаш бошад 17000 сомон ва як фари бараш шикастагӣ аст. марҳамат, маълумоти пурраро метавонед аз соҳибаш пурсон шавед.
Opel Astra F. Дӯстони азиз, соли барои 1992 толка бензин қатъ меравад, дар ноҳияи Ваҳдат қарор дорад, нархаш бошад 24500 сомон ва дар кузови седан мебошад. объём мотораш 1.6 литр. марҳамат ба соҳибаш муроҷиат кунед. маълумоти пурраро метавонед аз соҳибаш пурсон шавед. як тои дигар боз гурӯзаҳои самосвол қабул кардем баҳри шумо дӯстони азиз. соли барои 1985 дар ноҳияи Истаравшан қарор дорад, нархаш бошад 60000 сомон. марҳамат маълумоти пурраро аз соҳиби мошин пурсон шавед. ҳафтумин мошини мо фурӯшӣ Daewoo Nexi заказ кардаги бидем, дар комментария навистагӣ бидем. марҳамат пешкаши шумо мегардонем. Daewoo Nexi соли барои 1996, мотор объёмаш 1.6 литр, сӯзишворӣ бензин газ, коробка передачи механик, дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш бошад 9000 сомон. яду ҷош камтара краска мега тамом. марҳамат маълумоти пурраша метавонед аз соҳиби мошин пурсон шавед. ҳаштумин мошини мо дар навори имрӯза. дӯстони азиз, якта Opel Astra бо нархи арзон. Opel Astra F соли барои 1995, объём мотораш 1.6 литр, коробка передачиш механик, толка бензин қатъ меравад, дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш бошад 23800 сомонӣ. марҳамат дӯстони азиз, касоне ки мошинҳои арзон мехоҳанд, арзон харидан мехоҳанд, дар канали мо обуна шавед. иншоалло ки мошинҳои ба таъби дилтона меёбед. обуна шавед. марҳамат маълумоти пурраша аз соҳиби мошин пурсон шавед. нӯҳумин мошини мо дӯстони азиз ВАЗ 2107 соли барои 1985, объём мотораш 1.3 литр, сӯзишворӣ бензин газ қатъ меравад, коробка передачиш механик мебошад ва дар кузови седан қарор дорад. дар шаҳри Душанбе мебошад. дӯстони азиз, нархаш бошад 8000 сомон. марҳамат дигари хел мошини арзона намеёбед. номерҳои рӯи экрана занг бизан. марҳамат дӯстони азиз, номерҳои дар рӯи экран гузошта шуданд. марҳамат занг бизанед ва бо муомилат дорад савдо кунед. савдо дар пеши капот мешавад. даҳумин мошини мо дар навори имрӯза. дӯстони азиз, шумо 2115 ВАЗ 2115 дар комментария нависта будем. марҳамат мо пешкашатон мекунем. ВАЗ 2115 соли барои 2006, бензин газ, сӯзишвориш, объём мотораш 1.7 литр, дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш бошад 38000 сомон. марҳамат маълумоти пурраша метавонед аз соҳибаш пурсон шавед. дӯстони азиз, соҳибаш мегӯяд мошин тайёраи кондитсионер заводской старт-стоп автозапуск обогрев сидени родной краска. бародаро илтимос харидори конкретни занг мезанад. 1 сола ҳуҷҷат дорад.
12 мошини мо дар навори имрӯза. 12 мошини мо дӯстони азиз вазн 2115 мебошад ки соли барӯша 2004. Объем моториш 1,8 литр, коробка передачи механик, судишвориш бензин, газ, нархаш бошад 13000 сомон. Марҳамат, маълумоти пурраша метавонед аз соҳибаш пурсон шавед. дӯстони азиз, 13 мошини мо дар навори имрӯза. 13 мошини мо дӯстони азиз грузовой газел мебошад ки соли барӯша 2002 дар шаҳри Қурғантепа Бохтар қарор дорад ки нархаш 43000 сомон. Марҳамат, маълумоти пурраша метавонед аз соҳибаш пурсон шавед. соҳибаш мегӯяд дӯстони азиз мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 3 тонн бор мебарад. балон, мотораш дизел мебошад. 5 силиндр, коробка 5 скорса, документ дорад. мотораш дизел мебошад. нархаш 43000 сомон. Opel Vectra A соли барӯшаш 1992, сӯзишвори бензин, газ, коробка передачиш механик, моториш 1,6 литр, дар шаҳри Душанбе қарор дорад. нархаш бошад 13500 сомон. дӯстони азиз, марҳамат, маълумоти пурраро метавонед аз соҳибаш пурсон шавед. дӯстони азиз, соҳибаш мегӯяд ки камтарак кор дорад. марҳамат, муроҷиат кунед. чӣ проблемае ки дошта бошад худашон мегӯянд. дӯстони азиз, як моторолро барои деҳқоно, барои подписчикои хеле пешкаш кардам ки моторол дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мотороли фурӯшӣ аз дӯстони азиз, мотороли аккумулятораш электрикӣ фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар пеши бозори Ҳодишариф. марҳамат, номерҳоиш дар рӯи экранҳои шумо монда шудааст. марҳамат, маълумоти пурраро метавонед аз соҳибаш пурсон шавед. нархаш 12500 сомон. ин дӯстони азиз 2 сол шид кор кардааст. 1 сол дар дасти як каси дигар, 1 соли дигар дар дасти соҳиби ҳозирааш мебошад. дӯстони азиз, маълумоти пурраро метавонед аз соҳиби моторол гиред ва бо аз номи канали мо гап занед, камтар скидка мешавад. дӯстони азиз, муомилаи хуб дорад, арзон ҳам мешавад. видеои мо дӯстони азиз ба охир расид. барои заҳмату меҳнатҳои мо як дона лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед. иншоалло наварҳои оянда мошинҳои арзонро пешкаши шумо мегардонем. хайр дӯстони азиз, то видеоҳои оянда боқӣ сарбаланду хонавобод бошед. худо нигаҳбон.